салом, таваҷҷӯҳ намоед ба хабарҳои имрӯз. Директори агентии авиатсияи гражданӣ мегӯяд, ки нархи чипта аз $1200–1400 то ба $500 поён фароварда шуда, мусофирон ба Русия бемамоният сафар намуда истоданд. Ин дар ҳолест, ки шикоятҳо дар Тоҷикистон аз гарон будани нархи чипта зиёд садо медиҳад. марди 40-солаи сокини ноҳияи Зафаробод ба боварии як сокини шаҳри Истарафшан даромада, аз ӯ давоми як сол $90,000 амрикоиро гирифта ба эҳтиёҷоти худ сарф намудааст. Нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ бар асоси Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 дар Тоҷикистон, ваксинаи зидди бемории сироятии коронавирус барои шаҳрвандони аз 18 сола боло ҳатмӣ мебошад. Ситод мегӯяд, вобаста ба хатари зиёди паҳншавию интиқоли бемории сироятии коронавирус аз шаҳрвандони мамлакат эҳтиромона даъват ба амал оварда мешавад, ки ҳама гуна чорабинию ҷамъомадҳои оммавӣ, тӯю хурсандиҳо ва маъракаҳои гуногунро бо иштироки шумораи ками одамон гузаронанд. дар ҳамин вазъият Шералӣ Кабир, вазири саноати Тоҷикистон, бо илтиҳоби шадиди шуш дар беморхонаи ба истилоҳ Мансуров бистарӣ шудааст. наздикони Шералӣ Кабир изҳор доштанд, ки ҳудуди 2 ҳафта қабл ӯ худро нороҳат эҳсос кард ва баъди пайдо шудани аломатҳои бемории коронавирус ба беморхона муроҷиат кардаанд. хабаргузории The US Sun иттилоъ додааст, ки Шекер Арслон, шаҳрванди Туркия, 27 июни соли равон ба синни 119 расид ва дар сурати расман тасдиқ шудан, ин зан пирсолтарин зан дар ҷаҳон дониста мешавад. тибқи шаҳодатномаи ронандагии ӯ, Арслан 27 июни соли 1902 таваллуд шудааст. як кондуктори хатсайри 55 пойтахт бе сабабҳои узрнок мусофиронро дар нимароҳ фароварда, ҳамзамон бо суханони дағал нисбати мардум ва ҷомеа бадрафторӣ намудааст. баъд аз таҳқиқи навор маълум карда шуд, ки ӯ Одинаев Аъзам буда, нисбаташ ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯз таъин карда шуд. ин буд чанд хабари имрӯз. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед.